пахтапарварӣ яке аз соҳаҳои сердаромади хоҷагии халқ ба шумор меравад. бо мақсади зиёд намудани майдонҳои ин навъи маҳсулоти саноатӣ дар хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри Турсунзода тадбирҳои судманд андешида мешавад. имсол кишоварзони хоҷагии дӯстии шаҳри Турсунзода дар майдони 353 гектар пахта киш карданд ки имрӯзҳо аҳли заҳмат аз пайи обёрии майдонҳо ва корҳои агротехникӣ қарор доранд, гуфт ҳини суҳбат саҳмдори хоҷагии мазкур Парӣ Маҳмадҷонова. мо аъзоёни хоҷагии дӯстӣ бригадаи рақами 2 ҳастем. Дар бригадаи мо 10 нафар занҳо кор мекунанд. мо давраи якуми обмонии пахтаро сар кардем. муддати 2 рӯз аст ки ба пахта об дода истодаем. давраи якуми дорути нитроамофос 200 кило дар ҳар гектар дода шуд. мо сари вақт маошҳои худро мегирем. мо тамоми аъзо миннатдории худамонро ба раиси хоҷагӣ миннатпазирем. ваъда медиҳам, ҳаракат мекунам ки имсол плани пахтаро бар зиёд иҷро намуда саҳми худро дар хоҷагӣ, дар пешравии ҷомеа гузорам. нисбати соли гузашта дар хоҷагии дӯстии шаҳри Турсунзода майдони пахта дар соли 2017 30 гектар зиёд карда шуд. дар бригадаи рақами 2 хоҷагӣ 20 нафар саҳмдорон заҳмат кашида дар бобаракат гаштани хирмани имсолаи пахта саҳм мегузоранд, мегӯяд бригадири бригадаи рақами 2 Ҳусейн Ҳалимов. дар хоҷагӣ мо 353 гектар пахта кашида аст. аз он ҷумла 24 гектар дар бригадаи ма ҳаст. хоб як бор озуқа додем, 2 бор коркар кардем агротехникӣ, ягонаи дуюм рафта шудааст. 2 бор об додем. пахта чиқадр дар нашу намо хуб аст. ҷо гулкадагӣ ҳаракат мекунем ки бо оянда бо ин пахта кор кунем. 3 нафар ҳастанд коригаро занако, 3 нафар обчӣ дорем. ҳамашон маоши хуб мегиранд. хоҷагӣ дар кори ёрдам мекунад, ҳама ҷиҳатка мешавад. таи 2 соли охир дар тамоми хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри Турсунзода майдонҳои пахта васеъ карда шуд ва барои занону духтарон ҷойҳои корӣ бештар гардид. тибқи нақшаҳои раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода дар солҳои баъдӣ ҳам майдонҳои пахта васеъ карда мешавад. аҳли заҳмати хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри Турсунзода азми комил доранд ки бо меҳнати софдилона нақшаҳои дар наздашон гузоштаро сарбаландона иҷро менамоянд. Собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов, шаҳри Турсунзода, ҷаҳоннамо.